имсола абутуриентҳои 2023-2024 70 нафар тайёр шуда буданд. 70 нафар. Ай 70 нафар ҳозир ҳамаашон ба донишгоҳи тиббӣ, яъне донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибн Сино ба факултети хостаашон дохил шуданд. Аз ин шумораи абутуриентҳо 60%-аш буҷет, 20%-аш стоматология, факултети стоматология, яъне духтури дандон ва боқимонда 20%-и дигараш ба тариқи шартномавӣ дохил шуданд. маркази омӯзиши фрайдей аз дигар марказҳо фарқи калон дорад. Якум ин сифати баланди таълим, дуюм ин назорати таълим тарбия ва усулҳои нави таълим, сеюм экзаменҳои ҳаррӯзае ки мо гирифта мешавад 2 бор, чорум ин экзамени ҳафтаина, панҷум ин экзамени моҳона ва ин экзаменҳое ки ҳозир мо номбар кардем, ҳамаи ин результаташон ба волидайн роӣ карда мешавад. китобҳои таълимӣ, яъне маводҳои таълимӣ ройгон таъмин карда мешавад. алоқамандии маркази омӯзиши фрайдей қатъи волидайн сахт аст, яъне назорати сахт карда мешавад ин чиз.